Ассаламу алайкум ба тамошобинон ва ба он нафароне ки подписка ҳастанд дар канал ва подписатсия накарда бошед, подписатсия кунед. Ва имрӯз ман дар шумо именно канал барои ӯ сохтам ки ҳамин программаҳое ки бо ёрии вай шумо пул кор мекунед барои шумо пешниҳод кунам. Ман ин программаро барои ҳама нишон дода будам як бор, бо як бори дигар бароиш маълумот метиҳам ва ин темаро ман хам мекунам. ин программаи нағз, лекин дар инҷа пулкоркунӣ бисёр ҳам мушкил аст, барои чи заданяҳои вақте охир заданяро кам медод. Ман амрӯз гап 3-4 рӯз қариб шуда ман бозӣ накардам ин бозиро. ҳамин заданяро пропустит кардам, надор омадам, челе ки натонистам. Вот инҷа инҷа настройкаш шумо медонед, заданияш, монета, программа, поддержка ҳамаш ҳамиҷа шумо мегиред. Айҷа ман пул гирифтум, пул гирифтуму ба ҳар ҳол кам гирифтум, не ки ба ҳар ҳол пул гирифтум. Бо ман сураташо дар шумо пешниҳод мекунам. Инҷа ман заявка додагиам ҳастанд. Як бор 174, як бор 500, як бор 150 монет гирифтум. 150 монеташ 15 рубл мешавад. бачаҳо тамошобинон, бисёр ҳам программаи нағзай барои одамое ки нав начинатсия мекунанд. Бисёр ҳам программаи нағзай хубай, бад нест. Шумо дар инҷа пешниҳод мекардам ки бигирен, истифода барен, бад нест. бародарон, тамошобинон, подписчикҳо ва он нафароне ки подписатсия мекунанд, гуфтаниам ки каналда шумо метавонед подписатсия кунед ва метавонед дар як ҳафта як маротиба видеои нав дар барои пулкоркунӣ тамошо кунед. Яъне як программаи нав ман дар шумо пешниҳод мекунам ва шумо тамошо мекунед. барои чи ки як ҳафта, барои он ки ман бояд ӯ программаро худам бисанҷум ва баъдан дар шумо пешниҳод кунам. Ташаккури зиёд. дар паноҳи худо бошед.